Дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хосият Шаронский, мастери ширкати Атомӣ. Дӯстони азизи ман, зиёд нафарот дар бораи ширкати Атомӣ маълумоти пурра надоранд. Ман чӣ мегӯм? Ширкати Атомӣ корейская компания ҳастай, дар Корея таъсис ёфтагиай ва дар ин ширкат вақте ки шумо аъзо мешавед, пеш дар 6 моҳ як бор харид мекардӣ, ҳозир дар як сол як бор ҳамагӣ харид мекардӣ. Ихтиёр дорӣ, ки то соли 26 моҳи майш якум харидта бикунӣ. Ва нигоҳ кунед, дар ин ширкат хариди зиёд дар кор набуд. Пеш метавонистӣ, ки дар 200 сомонӣ харид якумта кунӣ, ҳозир дар чанд суме ки хоҳӣ, харид мекунӣ. Барои чӣ зиёд нафарҳо ба ширкати Атомӣ мепайванданд? Ба хотире ки хариди ҳармоҳа надорад, аллакай дар моҳ хариди яксола ҳастай. Ай кадом ҳисоб мо маош мегирем? Аз ҳисобе ки ба дӯстон, рафиқон ва наздиконмон ширкати Атомиро тавсия метиҳем, аз ҳисобе ки ба ё регистрация мешаванд ва маҳсулоти дилхоҳшона мехаранд, ба мо балл мегзарад ва мо метавонем, ки зинаҳои ширкати Атомиро якта якта бубурем. Дар ширкати Атомӣ маошҳо ҳар сешанбе пардохт мешаванд ва агар шумо звания доред, ҳар 2 ҳафта бо шумо мегиред премия. Оиди кори ширкати Атомӣ ба мо бинависем, мо шумода пурра мефаҳмонем.